Ассалому алайкум бародару, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автулаев. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аст ва як хонаи фурӯши дигар ҳам ҳастай бародару. Навора то охира тамошо кунен ва фикротонро оиди нархи навои мошино ҳатман дар комментария бинависонен. Ассалому алайкум бародарҷон, ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешам. Мана моҳи шарифи Рамазон дам да шумо скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагира ба қувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқиси мекаше, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ози ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқиси мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ границаак зари ғамгин набош. Ба номеро дар экран буда занг биза. Компанияи Шамзин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад. Компанияи Шамзин метавонад шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги алоқ бармегардонад. Дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занен, тахфифи иловагӣ мешавад. Ба шумо рои сафед. ва як бародармо хонаи фурӯшӣ доштааст, рӯшна фурӯшия. Хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тангаи Калон, лаби дарё. хона 7 сотиқ замин дар ҷойгир мебошад, 6 дар хона, 2 калидор дорад ва 2 ҳамом, падвалани дорад. ва гуфтааст ки гирди ҳавлӣ забор дорад, дарвоза ҳам ҳатто часпондагиай. ҳоҷатхона дар дарунаш монтаж кардагиай бародаро. нархи хона 420 000 сомонӣ бо арзонан мешавад ва гуфтааст ки алиш мешавад бо ягон мошин ё ин ки замин болои сумтиян. ин вариатсияни дорад. номрӯи бародар дар рӯи экран аст. WhatsApp дорад, метавонед дар алоқа бошед. Mercedes сечка бародаро 99 сол, вагони 99 сол, объёми 2.4 қати. Состояние беҳтаринаи 2.4 бензини холӣ. ҳуҷҷат тайинровкаш ҳам солонаҳай. касои да маъқул мешавад, номерои акара ман мемонам, занг бизанем, бо якам барои шуморо пурра маълумот метавам. улабчам қоидавияй. 4 таваноншам навай. Оди ман як салоншам мегирам, тамошо кунед. нархиш 85 000 сомон. ҳамин расчёти 80 адам мета. коробкаш автомат д плюсай, дарои электрон. кондиционершам ях. кондиционершам яхай, ҳама ин автош кор мекунад. ай бохтонам мебинед дар камера. срочно фурӯшия. номерои ака 008 37 боз бо шумо мегум авҷа. номерои ака 008 37 чанд бад? « 967. ҳамошо кунед, сечка срочно фурӯшия. мақсад арзоне нархша 99 2.4. сечка ҳам 2.4-ош қоидавияй. Hyundai Avante бародаро 2009 сол Европа. тамошо кунед, касои да маъқул мешавад. номерои акара ман меонам, занг бизанед.
با قطعا مبلغ با میکنم. нару электрон мультирул дура автомат на орто шамаш кор мекунам. Салонам тоза ҳай. Вагонай. Машинои тай навес. Объемиш 1,6. нархи шантака нархи чанта 88000 сом. хуб ина ишам ами акай иш 2008 ишам европа ишам вагонай свети и хелиш озе 4 таванон шамна як санон шаве гирам тамошо кунем бартараф дарошам электрай мультирул дора коробка ишам автомате на ортош ҳамаш кор мекуна 103000 пробег дора лук дора иш нархи чанта медониш нархи чанта иш 85000 сом. номерои ака 92 969 4 та 0 иш 2008 сол иш 2009 сол ҳарда шами ака Hyundai Avanteo 84 so'zi. Avionuşun ham 1,6. Ауди бардaro хуб некта ҳолати беҳтаринаш тамошо кунен. 2008 сол объеми 36 бензини холӣ. Тамошо кунен касои да маъқул мешавад. Нури акара мемонам занг бизанем бо қайтон мумлех ба мекуна. 4 таваношам навай. Оз як салоншам мегирам. Салонош кожаи салон ай. Чхоло ама наван тамошо кунем. Даро электрон абагреф дорам мультирулам ҳаст. Коробкашам автомат ай. Кансаешам кор мекунам. Артошамаш ҳаст. Оз як ай пешам мегирамаш. Тамошо кунем. Музыка? Не якав. Не. Куя монош чхера.
самферушам қойдавия ҳамаш 100% мисол мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. мушихар яъне бошам муомилаи хуб назора. нархш чанд тайрака? нархш 145,000 бо муомилаам дорад. номеро телефон табгӯ ака 30 42 30 80 92 42. хуб ман номеро акара меёнам занг картон муомилаи хуб мекунам. авди ҳолати беҳтаринаш.